роҳҳои таҳкимбахшии гуногун самти иқтисодиёт ва татбиқи технологияҳои инноватсионию рақамӣ дар истеҳсолот таҳти ин унвон конференсияи донишкадавии илмӣ амалӣ баргузор гардид. Он дар донишкадаи иқтисод ва савдои Донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд доир шуд, ки иштирокчиёнаш устодону донишҷӯён, олимону профессорон ва муҳаққиқони ҷавони донишкада буданд. Онҳо вобаста ба мавзӯъҳои мазкур мақолаҳо интишор намуда, маъруза намуданд. Конференсияи мазкур ба Рӯзи илми тоҷик ва ҷашни 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида шуд. дар анамин се моҳаи аввали соли 2021 5 нафар устодони мо рисолаи номзадии худро ҳимоя намуданд, ки ин яке аз нишондиҳандаҳои хеле хубтарин аст. ва боз 15 нафар устодони мо омода ба ҳимояи рисолаи номзадӣ ва рисолаи докторӣ мебошанд. ва имрӯз мо дар ин ҷо қайд карда гузаштем, ки ба шӯъбаи тадорукоти илм зиёда аз 400 мақолаҳо пешниҳод шудааст, ки ин яке аз нишондиҳандаҳои хеле хуб мебошад. мутахассиси шӯъбаи ба қайдгирӣ ва машварати донишкада Муаттар Бобоҷонова дар мавзӯи такмили механизми танзими шуғли аҳолӣ дар шароити иқтисодиёти рақамӣ мақола пешниҳод намуда, иброз дошт сарчашмаи асосии даромади аҳолӣ ин меҳнат аст, яъне меҳнат унсури аз инсон ҷудо нашаванда буда ба сифати омили муҳими истеҳсолот ба ҳисоб меравад. муаммои танзими шуғли аҳолӣ, даромади меҳнатӣ барои ҷумҳурии Тоҷикистон, ки буҳронҳои иқтисодиро паси ҳам кардаасту то ҳоло аз он азият дорад, айни ҳол хеле муддаост. зеро равандҳои манфии буҳрон, ки паст шудани даромади аҳолӣ, сатҳи баланди бекорӣ ва коҳиши сатҳи иқтисодиро ба вуҷуд овардааст, ки танҳо дар ҳолати ба роҳ мондани шуғлнокӣ босамар ҳалли худро хоҳад ёфт. Конференсияи мазкур аз 12 бахш иборат буда тамоми донишҷӯён метавонанд аз мақолаҳои иштирокдорони конференсия барои худ истифода кунанд, барои он ки мақолаи онҳо интишор гардида дар китобхонаи донишкада ҷой дода мешавад. он пешниҳодҳое ки мекунанд, пешниҳодҳоро ба тариқи сомона, ба тариқи нашрияҳо ба чоп мекунем ва он мақолаҳое ки баромад мекунанду ба чоп пешниҳод мекунанд, онҳоро чоп карда мешаванд ва албатта аз ин донишҷӯёну муҳаққиқон баҳраманд мешаванд. Конференсияи донишкадавӣ санаи 26 апрел оғоз гардида то санаи 1 май идома хоҳад дод. Бино ба маълумоти масъулин, барои мақолаҳои беҳтарин ғолибон бо ҷойҳои сазоворӣ қадрдонӣ мешаванд ва бо тӯҳфаҳои молию пулӣ сарфароз мегарданд. гузошти Ганҷина Олимова, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотӣ Хабар.